SciForce.com. бо қанд гуфтан даҳон ширин намешавад. Ассалому алайкум дӯстон азизон, ҳаводорони барномаи илму дониш ва барномаи зина ба зина. Хоб дӯстони азиз, дар барномаи охири мо суол дода шуда буд дар охири барнома ки дараҷаи яъне уҷа мо дараҷаҳои мусбию манфиро гуфтем ва суол кардем ки дараҷаи 2 минус яъне минус дараҷаи 2 тақсими 10 баробари чанд мешавад ва якумин шуда ба мо ҷавоб дод Орзумурод Одинаев ва баъдан Умар Файзуллозода ва дигаро буданд дар саҳифаҳои мо ҷавоб доданд. Аксарияти онҳо ҷавобҳои нодурустам буданд, аммо барои дурусти вай бо мо таҳлили онҳо нишон медиҳем ки чӣ гуна бояд коркар карда шавад. Хоб агар мегзарем ба мо дар барномаҳои боло зикр карда гузашта будем ки ҳар як барномаро шумо барои худтон ба мисли як дафтарча дошта бошед ва ба қайд бигирен. Ва барои чӣ? Барои ягон саволе ки дар умуман дар зиндагӣ ягон мисол масъалае меғалта барои шумо осон мешавад, арзонӣ аст. Ва агар ки ҳамин гуна намебуд дар мактаб, аксарияти мо имрӯз аллакай ихтироъкор будем ва ягон чиз ихтироъ карда будем. Имрӯз ма аз ҳамон барномаҳое ки гузашта будем, чӣ барномаи системаи ҳисоб, чӣ ададҳои натуралӣ, ададҳои сода ва коркарди онҳо ва амалҳои онҳо, ай ҳамо мисол масъалаҳои оддию сода мебиёрам, то ин ки барои шумо ҳамон мавзӯе ки мо гузашта будем, дарсое ки барои шумо осонтар бишавад. Чун дар дарсҳои оянда худо хоҳад бо як мавзӯе мекунем ки суол-ҷавоб бошад. Яъне мо дар комментариҳо дида мешавад, дар саҳифаҳо дида мешавад ки чӣ гуна шумо суолҳо мегузоред ва чӣ гуна дар суолҳои мо ҷавоб медиҳед. Хоб мегзарем, имрӯз мо тахтаи синфӣ дорем, чӣ гуна коркард мекунем ва имрӯз нишон дода мешавад ки ададҳо. Мо гуфтем ки ададҳои натуралӣ. Системаи ҳисоб гуфтем ки ду намуд аст. Системаи ҳисоб яъне ки намуди якумаш ин мавқея, яъне мавқея гуфта чира меган? Системаи ҳисоби замоне ки имрӯз мо коркард мекунем. Масалан 1, 2, 1, 2, 3, 4 дигар ва ғайраҳо ададҳо ҳастанд. Ёрад системаи ҳисоби мавқея меган. Ва системаи ҳисоби ғайри мавқеяро пеш аз мо, яъне дар замони пеш истифода мебарем ки онҳоро мо дар соатҳо мебинем, дар қарнҳо, не ки аср шуморида ҳастанд. Мега ки масалан асри 1 пеш аз милод ё ки асри 2, ҳамира системаи ҳисоби ғайри мавқеӣ мегӯянд ки шумо бояд аи огоҳӣ дошта бошед. Чун агар кор бо барномарезӣ яъне программирование агар ки коркар кардем, ё дарури ҳатман истифода бурда мешаванд дар забонҳои барномасозӣ. Хоб ва дар ин системаи ҳисоб аллакай 5 мешавад ва баъд мешавад 10 хай ва ғайраҳо ё ҳастанд ки бояд мо коркар карда бутонем қати онҳо. Боз баъд пас аз ин мо гузашта будем ададҳои натуралӣ ки ададҳои натуралӣ аз n бо n майда яъне ки шурӯъ ки шаванд дар ҳангоми коркард ва нишондодшон агар ин гуна шавад, яъне ки тааллуқ доранд ба ададҳои натуралӣ. Ададҳои натуралӣ ҳамон ададҳое ҳастанд ки боз дар системаи ҳисоб, яъне бинед ки чӣ қадар инҳо инаш ба инаш тааллуқ доранд, яъне ки ҳамбастанд. Системаи ҳисоб дар истифода бурда шавад, системаи ҳисоби мавқеӣ ва ин системаи ҳисоби ин ададҳои натуралӣ ҳаст. Ададҳои натуралӣ ҳамин ададҳо ҳастанд 1, 2, 3, 4, 5 ва ғайраҳо. Ва ба ин ададҳои натуралӣ чӣ кор карда мешавад? Бо ададҳои натуралӣ 4 амал дорад. 4 амал ва 2 иловагӣ. Яъне мо дар ин бора ҳам гуфта будем ки вақте ки бо ададҳои натуралӣ коркард карда шавад, чӣ гуна? Яъне 2 ҷамъи 2 ва зарби 2 шавад, ин баробари 6 мешавад. На баробаре ки аксариятҳо 8 мегӯянд, барои ки ин дар имтиҳонҳои дохил шудан истифода бурда мешавад. Аммо иштибоҳ накунед, хато накунед. Яъне ки аввал амали зарб иҷро шуда мешавад, яъне ки аввал амали зарбро иҷро мекунанд ва дар натиҷа 4 мешавад ва 4 ҷамъи 2 баробари дурусташ яъне 6 мешавад. ин баробари дурусти ҳамин мисоле ки бо ададҳои натуралӣ коркар карда мешаванд. Хоб дуюм коре ки мо бо ададҳои натуралӣ карда метавонем. Яъне иҷа бо ҳаст. Агар суол биёяд ки 4 амал дорад ададҳои натуралӣ ва 2 та иловагӣ. Амалҳои дар ададҳои натуралӣ ҳамон амалҳо ҳастанд. Амали зарб,
амали тақсим ва амали ҷамъ тарҳ, яъне плюс минус мегӯем ва ҳангоми кор кардан. Ва ду иловагии ино ҳамо ададҳое ҳастанд ки ба дараҷа бардошта мешаванд ва аз таҳти реша баровардани онҳо. Инам ду амале ҳастанд ки илова мешаванд дар системаи ҳисоб ва дар ададҳои натуралӣ, умуман дар коркард. Ва чӣ гуна? Масалан, агар мо адади дура ба квадрат, яъне квадрат гуфта чира мегӯянд? Ҳамон ададие ки ба худаш зарб зада мешавад. Ки як бародарем савол кард ки ба мо, устод, чӣ гуна мо квадрата бурорем? Квадрат ҳамон мафҳумеро мегӯянд ки ҳамон адад ба худаш зарб зада мешавад. Дилхоҳ адад, адади 5, адади 10, адади 15, ҳамон ададое ки муайян аст ба квадрат натиҷаш мебурад. Ина мо оли буровардем дар мисол квадрати дура. Масалан, 2 дар квадрат ба чанд баробар мешавад? Квадрат гуфта ҳамира мегӯянд, дар маҷмӯъ нишон дода мешавад. Баробари 2 зарби 2 баробари 4 квадрат, яъне ки 2 квадрат баробари 4 мешавад. 2 дар квадрат баробари 4 мешавад. Ва агар савол бикунанд ки решаи квадратӣ аз 4 ба чӣ баробар аст? Яъне решаи квадратӣ гуфта ҳамин нишонаро мегӯянд. Ва агар дар ҳамҷо нишон додаш 4 боша, ба чӣ баробар мешавад? Яъне мо вақте ки кор кардем, квадрата бардоштем, дура, натиҷаш 4 шуд. Вақте решаи квадратӣ гуфта аз 4 бароварданаш, и ҳосилаш баробари ҳамин дуе ки буд ки мо ба квадрат бовардем. Яъне решаи квадратиам шояд ки фаҳмидем. Албатта ин мавзӯъ мухтасаран, аммо мо барои коркарди шумо ҳозир аст шумо як аҳамият бутен, як таваҷҷӯҳ бикунед. Албатта баъд мавзӯи калони хоса ба ҳамун як равия ки масалан натуралӣ аст, сода аст, мо ҳамун усула мегирем ва мерем ки то бигузор ки 20 дақиқа, ним соат боша, аммо барои шумо фаҳмотар боша. Ба ҳар ҳоле фикр мекунам ки мефаҳмем мазмуну мафҳум ша. Хоб, вақте ки мо иро дидем ва хай баъди дараҷаи дуюм, яъне ки дараҷаи куб мегӯям ки дар шуморидан куб, чӣ гуна кубро ҳисоб карда мешавад? Куб се тараф дорад. Масалан, агар ки буровардани куб ки масалан бисёри шумо дар сохтмон кор мекунед, куб паҳмӣ дорад, баландӣ дорад ва дурозӣ дорад. Вале ду дараҷаш се куб мегӯянд. Яъне ки нишондодаш агар дар болои адад се мондагӣ боша, ира чӣ мегӯянд? Куб. Яъне 2 дараҷаш се и баробари чанд мешавад? Ва 2 дараҷаш, яъне ки 2 дар куб. 2 дар куб чӣ гуна нишондодаш аст? Яъне 2 зарби 2 ва бозам зарби 2. Яъне 2ро мо се маротиба ва на танҳо 2ро мо дилхоҳ адада мегирем, вақте ки дар зери куб боша се маротиба, агар дар дараҷаи 4 боша 4 маротиба, дар дараҷаи 5 боша 5 маротиба, ва дилхоҳ маротиба метавонем зарб бизанем. Ва дар ин ҳолат 2 зарби 2 зарби 2 баробари 8 мешавад. Яъне 2 дар куб баробари 8 мешавад. Яъне 2 куб гуфта мо чира нишон медем бораи мо? 8 натиҷаш. Ва баровардани решаи куби ҳамин гуна реша сохта мешавад ва нишондодаш адади 3 аст. Чун агар решаи квадратӣ гӯям, ялакай фаҳмад ки решаи квадрат. Аммо решаи кубӣ ки шуд, ҳамин решаи кубӣ гуфта аз 8, решаи кубӣ аз 8 баробари албатта ҳамон ададе ки мо ба куб буровардем. Дилхоҳ адада метавонем бо ин гуна формула коркар карда бурорем. Ва мо дар бораи ададҳои натуралӣ, ададҳои сода кадом ададҳоянд ки мо дар мавзӯъ барномаам доштем, ҳамон ададҳое ҳастанд ки ба ҳамон ададҳои натуралӣ тааллуқ доранд, аммо чӣ сода ҳастанд. онҳо ададҳое ҳастанд ки ба мисли масалан 1, 2, 3, 5, 7, 11, 13 ва ғайра. Ва ин ададҳоро чӣ гуна истифода мебаранд? Ва ин ҳамон ададҳое ҳастанд ки ададҳои сода фақат ба худашон ва бо адади 1 тақсим мешаванд. Масалан 3ро бигирем, 3 фақат ба худаш тақсим мешавад ва ба 1. ин адади сода. Ва ҳамон ададҳое ки ҳамин гуна ҳастанд, ҳамон ададҳоро ададҳои сода меноманд. хоб, давомаш ба чӣ кор карда мешавад? Ина мисли ҳамон ададҳои натуралӣ ҳастанд. ҷамъ тарҳ зарб тақсим ба дараҷа бардоштан ва аз реша буровардани ҳамин онро дорад. хоб, дӯстои азиз,
мо имрӯз каме гуфтем ки дар амал, яъне ки дарсҳои амалӣ карда бигзаронем, ки шумо як каме фаҳме дошта бошед. Албатта боз тибқи ҳамин барномаҳо мо дорем дар саҳифаҳои иҷтимоии худ тайёрш, яъне матлаб мақола ҳаст, ки шумо метавонед дуромада озод бихонед, бибинед ва метавонед ки барои худтон нусхабардорӣ кунед ва дар саҳифаҳо дар дафтаратон бинависед, аҳамият битед. ва умуман ҳамаи коркарди ҳамиҳо барои чи аст? Фақат барои коркарди мағзи сари мо, яъне тафаккури мо. Вақте ки мо бо фанҳои дақиқати кору сару кор мегирем, мағзи сари мо калон мешавад. Вақте ки васеъ шид, калон шид ва фикронияти мо, аҳамияти мо, тафаккуру мафкураи мо худ низ зиёд мешавад, калон мешавад ва дар ҳангоми суҳбат кардан, дар ҳангоми кор кардан бо дилхоҳ соҳа барои мо осонию сабукӣ мебиёд ва ихтироъкорӣ мешавад. ва дар барои бародароне ки обунаи мо ҳастанд ва аҳамият метиҳанд барномаҳои моро, мо барои шумо гуфта мегзарем ки ягон корҳои ихтироъкорӣ ба мисли масалан ададҳои сифр, ҳамҷо ададҳои сифре ки вориди риёзиёт, яъне математика шудаги аст, яке аз олимҳои ҳиндуи табор буданд ва ӯ барои корш аллакай машҳур шид. мо метавонем ки дар соҳаи бигузор ки дар соҳаи ҳисоб китоб аст, риёзиёт аст ва бигузор ки дар соҳаи илми тиб аст, илми нуҷум аст, дилхоҳ илм хати мо метавонем ки як чи ихтироъкорӣ кунем. Одамо аз як нуқта аллакай ихтироъкориро гузаштанд. Агар аҳамият дода бошем ки имрӯз мо бо воситаи технологияи замонавӣ сару кор дорем, чен як нохунак аст. Чи аст? Флешкарта мегӯем ба истилоҳ. Як флешкарта худ чен як нохунак, аммо ҳаҷми ӯ аз як масалан аз мегабайти оддӣ сар мекунад то худ 2 терабайта мера ва мегабайт низ ба системаи ҳисоби мавқеӣ. Аммо бо дар коркарди барномаҳо барои вай бо системаи ҳисоби ғайри мавқеӣ истифода мешавад, чун уҷа системаи ҳисоб да адади дуӣ медура, яъне системаи ҳисоби дуӣ, даҳӣ, ҳашти, даҳӣ ва 16 ва ҳамин системаи ҳисобе ки ғайри мавқеӣ аст, ира дар ҳисоби ададҳои 16 истифода бурда мешавад. Агар дар барномаҳои оянда худохоҳад мо дар бораи барномарезӣ, яъне барномарезӣ чист, мо дар ин бора каме маҳфум метавонем ва як барномаи соддию оддиам менависем ки шумо низ барнома рехтанро бутонед. Имрӯз як замоне ҳаст ки дар аксарияти корхонаҳо, дар аксарияти ба истилоҳ фирмаву дигар ширкатҳо фақат чӣ меравад? Ҳамон мутахассисоне ки дорои маълумоти компютерӣ ҳастанд, яъне барномарезию, программистӣ дигараш. Чун дар ҳама соҳаи маориф дам, соҳаи банкдорӣ дам, соҳаи хоҷадориам, дигар соҳаҳо да, яъне дар дилхоҳ соҳа истифода мебаранд имрӯз компютера. Имрӯз ин дар ҳамин соҳае ки имрӯз мо сар кор дорем, дар ҳамин студияи мо айнан ҳамин аст. Ҳоли масалан мо сабт мекунем ва баъдан дар компютер барномарезӣ мекунем ва бозам бо воситаи компютеру интернет дар саҳифаҳои иҷтимоӣ мепартонем то ин ки шумо баҳра бигиред ва як нуқтаярам барои худ боомӯзед ва пешрафт кунед. хуб дӯстои азиз, бозам аз шумо эҳтиромона хоҳиш видеоҳои саҳифаҳои моро ҳатман ба дӯстон, ба рафиқон, ба ёру наздикони худтон ҳатман бирасонед, то ин ки як нуқтае бошанд, агар онҳо огоҳӣ биёбанд, бифаҳманд, ин барои мо ифтихор аст ва барои шумо пешравӣ аст. хуб сарбаландӣ, сиҳати, саломатӣ ҳамаи шуморо мехоҳонем ва то барномаҳои оянда. RenderForce.com